бинандаҳои азиз, як дуруди дигар нисори шумо медорем ва ин навбат аст сабқатгоҳи гранд-слами Тифлис, ки алон варзишгари мо рӯи гилем аст ва дар ин сабқатгоҳ ҳунарнамоии аввали худро доир месозад. Муқобили паҳлавон аз кишвари Сербия гӯштин гирифта истодааст варзишгари мо Милиан Радул ва албатта тантанаи паҳлавонӣ, тантанаи гӯштин имрӯз тараннум мекунад. Мо як назар ба мусобиқаи гранд-слам ва баъдан албатта боз ҷараёни гузориши мо аз мусобиқаи гӯштини миллии гӯштингирӣ идома меёбад. Ҳомидов аввалин шуда инҷо кӯшиши усул анҷомдиҳиро мекунад. аз рақиб пеш гузаштанӣ аст, яъне дар рақобат дар ҳиникуми ката ё ин ки ҳамон мавқеъгирӣ ва ҳоло аз боло гирифт. рақиб ҳам якам канор мегирад худро. бояд гуфт ки ин аввалин иштироки варзишгари мо дар мусобиқоти фасли ҷаҳонӣ ҷудо маҳсуб мешавад. ӯзарахш дар гранд-слам ба қавле дебют мекунад. ин нахуст ҳунарнамоияш аст. мо боварӣ дорем аз варзишгарони навқадами мо дар ин мусобиқот. албатта онҳо собит месозанд ки ҳунари фавқулода доранд. мин ҷумла чанде пеш яке аз паҳлавонони ҷавони мо Абдуллои Ориф дар нахуст иштироки худ дар гранд-слам сазовори нишон тилло гирифта буд. хуб, ҳомидов ҳоло фишороварӣ мекунад бар рақиб. рақиб ҳам азму иродаи қавӣ дорад ва ин ҷо вазариро баъд аз як ҳалуки анҷом дода ба даст овард. худро аз сеякоми як илоҷ карда дур кард варзишгари мо ва ҳоло рақобат идома меёбад. дар як баҳамои зич Радули ин ҷо тавонист ки ба қавле имтиёзро кушода кунад, ҳисоби имтиёзро кушода кунад ва ҳоло вазари бозпас гирифта мешавад. ипон арзиё бигардид он партофти ба амал оварда. хуб, мутаассифона дар рақобати аввали хеш дар нахуст баромадаш дар гранд-слам ӯзарахш Ҳомидов муҷиб ба бохт шуд. Владимир Ахалкатси муқобили Ардашери Ҳамза ниқтараш варзишгари мо, паҳлавони ҷавон умедбахш, ки ҳамагӣ 18 сол дорад. нахуст қудуми худро дар гилеми тозкулоҳи бузург мениҳад ва ҳоло барои паҳлавони мо дар ин вазн ки алон баромад кард, мусобиқаро дар даври аввал хотима бахшид, аз идома бенасиб монд ва Ардашери Ҳамза боқӣ мондааст дар ин сабқатгоҳ, ки намояндагӣ мекунад кишвари моро. рақиби ӯ ҳам қариб 8 сол аз ӯ бузургтар аст. дар мусобиқоти гранд-слам гарчанде 11 маротиба иштирок кардааст, вале аз ин сабқатгоҳ бори ҳам самарае ба даст наовардааст, яъне медал надорад. хуб, партоф воситаи худ аз ҷониби Ардашер ин ҷо хеле хуб буд ва суръатнок ба анҷом дод ин корро. Комрушои Уступириён дар курсии сониясанҷӣ нишаста ҳоло маслиҳат медиҳад.
It's not so bad. Ардашери Ҳамза Oh, Токуҷо and if you're looking down the list, маслиҳатҳои Golnikov back on мураббирусар after. машқи кор мегирад David дар Clowney, his ба opponent, ҳамои навбатӣ ва ё дар Guillaume идома мо албатта Schmidt. Yep. мушоҳида хоҳем кард Yeah, аз and a few. ҳалло ки камарӣ And шояд Dixon бигирад Delorme вале got a на Real инҷо from the Dominican халқатси Republic. He'll be out soon. ба нокуҷо пеш Actually, меравад in a few албатта contests ин just кор ҳам after him, we'll have the барояш former junior world навқадар champion хуб Luka хоҳад буд чун Javakashvili on there. So they've got a lot of young talents coming up, don't they? Mat 3 coming up. бе ягон soon. шакл бе ягон Celia услуб Can-Can. сирф пеш You mentioned ҳаракат her дорад this morning. yeah, She might be Хуб, worth having a look боз at, ҳам see if she дигар can бора акнун be, I don't know, get a аз bit of. мавқеияти росто It's like the gears 1 and 2. гӯштин You мегиранд just wonder whether there's 3 ҳалло and ки anything даруна after. ин ки Yeah. усули учимата Seems to мавриди be назар буд perfectly аз happy ҷониби with, гурҷӣ yeah, okay, I ки can ин win ҳам this way or that. бенатиҷа интиҳо ёфт ардашер ҳоло тобиш мехӯрад гирди рақиб It's really risky чарх мезанад calling out numbers. 'Cause our албатта colleague only ҳаракат listens for кардан numbers. хуб аст Yeah. беҳаракат You мондан know, he's completely oblivious Well, like to. 1, 2, 3, 3, 2, 1, 2, 2, навқадар 2, 2, 3. поиси муваффақият I мекардад know, he's- вале кор Don't хеле look like барои me now, he's like, варзишгари "Stop мо it." мушкил аст he- дар he's ин just come ҳолат to life. чун We дар were talking about him. He was like ҳолати totally асия комӣ oblivious to the fact we were talking about him. дар And as ҳолати soon as the асия numbers комӣ came up, he рақиб was all тавонист over ки the place. What are they doing? муваффақ ҳам бигардад There's been an болодувар import ҳам down ишора that кард number, ва 3, by the way. Yeah. So биёд Here it is. такрорам let's have a бубинем look at Aklkatsi. Yeah. аз кадом So we actually went forward. ҳолат кор came back out сарчашма and- гирифт ки то ба ҳолати нигоҳдорӣ рафта Managed to расид take him back. Yeah, there was just a little switch there. The most unfortunate of endings, Oh, I'm no. afraid. Of I think that- Zari, yeah. Yeah. кори аввал аз ҷониби ардашер буд to get away баъдан with Zari. So much ахалкатси of it was Largely on the back. well, so much of it was largely on the ground. You know, there's got to be some kind of throwing action there, isn't there? And he took it. Well, дӯстони Took it азиз over идома Zari. дорад Zari did, ҳоло okay. вақт Fine. кофӣ аст барои посух додан ба рақиб тариқи албатта имтиёз ҳоло бошад Mishner wins her contest. мебинем ки Down то on куҷо mat number 1. ардашер метавонад ки That, дар наздиктарин brings муддат посухи имтиёзро бидиҳад боз ҳам Finishes аксулама off, no боз doubt ҳам about зидди that one. ҳамла ва боз ҳам муваффақияти варзишгари гурҷӣ ду маротиба аз зидди ҳамла муваффақ шуд хуб дӯстони азиз таассуф ки мо дар ҳамин нуқта бо шумо хайру хуш мекунем чун дигар варзишгарони мо нестанд дар гранд-слами тифлис ки имрӯз баромад кунанд бо умеди пирӯзиҳои навбатӣ варзишгаронамон мерасем ба интиҳои гузориши хеш аз ҷудо гӯштингирӣ тараннум мекунад ва идомаи мусобиқаи гӯштини миллиро пазиро бошед Well, this gives us a chance for the second time today to have a look at Mikhail Igolnikov. He's up against David